рамазон вақте ба вохӯрӣ ё чорабиниҳои муҳими донишгоҳ меравад, мӯяшро махсус меорояд. Наметонем ки ҳар рӯз масалан худмо и прическа кунем. Бошки то я танзимгари мӯи сар набоша, мо худмо наметонем да. Ҳар рӯзо сивдан. ба фарқ аз рӯзҳои дигар, дар чунин рӯзҳо ӯ мӯяшро як тараф ва баланд мекунад. Мӯйҳояшро бояд як хати рӯшан аз ҳам ҷудо созад. ин навъи ороиши мӯй миёни ҳамсолони Рамазон ҳоло мӯд шудааст. Ки раис шаҳр ҷавона чо прическашам хеле ҳама мисол буда. Ҳаб чикадам ки ба ҳавай чӣ мекунам? Не, ма паст будава. Аввал паст буд, баъд хай баланд кардам. Ҳолам паста, ки бо баланд боша ба фикрам бо хушрӯтар мешада. Барои прическа баланд кардем. чунин ороиш додани мӯй ба гуфтаи Рамазон бештар аз ҳама бо либоси расмӣ, шиму костюм зебо аст ва маъмулан донишҷӯён ва кормандони ҷавони ниҳодҳои давлатӣ мӯи худро чунин ороиш медоданд. ба ин шакл зеб додани мӯй дар миёни ҳамсолони Рамазон чун ороиши мӯи раиси шаҳр Рустами Эмомалӣ маъруф аст. ҷавоне ки аст Рустами Эмомалӣ раиси шаҳри Душанбе прическаи ки мебинед ҳаққонӣ зебанда аст, хушрӯ аст. Дар натиҷа мо ҳам мехоҳем ки ба мисли аввал хеле тозаю озодаю фасон хеле прическа хушрӯ карда гардем. Барои ҳам қадар чи аст. абдулло дар як сартарошхонаи марказӣ кор мекунад. мегӯяд дар як рӯз мӯи сари то 4-5 нафарро чунин меорояд. нархи ин навъи ороиши мӯй баландтар аст. ҷавонои мебинанд камтар мӯйсарошон пастай ба ҳамин монанд мекунем, хай бо мефаҳмонем ки мақсад баландтар кунанда мӯйсарашон камтар баландтар кунанд, баъд худмон туғри мекунем мақсад чӣ мекунем. чеҳраи шаҳрдори Душанбе Рустами Эмомалӣ ҳам яке аз фарзандони раиси ҷумҳурии Тоҷикистон чанд соли ахир баъд аз таъин шуданаш дар мақоми калидӣ пайваста расонаӣ мешавад. дар нишасту ҷаласаҳо аксаран Рустам бо чунин навъи ороиши мӯй зоҳир мешавад.